шумо блогер шудан мехоҳед, вале намедонед ки чӣ тавр. Хавотир нашавед, чунки мо ин мушкилии шуморо ҳал кардем. яъне мо барои шумо метавонем барои блогер шуданатон ёрӣ диҳем. гурӯҳи эҷодии мактаби блогерӣ аз 25 то 30 довталабро ҳамчун ройгон барои дарс додани дарсҳои блогерӣ қабул карда истодааст. новобаста аз сину сол ва новобаста аз ҷойи зист қабул мекунем. дарсҳо бо таври электронӣ дар барномаи иҷтимоӣ WhatsApp гузаронида мешавад. ин фурсатро аз даст надиҳед. марҳамат, рақамҳои WhatsApp-и мо: салом дӯстони азиз, чӣ хеле ки медонам шумо бисёри бад ждат доштед ин видеоро, яъне ки подтвердид кардани канали YouTube бародаро. Ва ҳозир мо ба шумо нишон медиҳем ки чӣ хел канали YouTube-тона подтвердид кунем бародаро. Так что фаромӯш намекунед ва медонем видеода лайк мемонед, дар канал обуна мешавем агар обуна шудагӣ набошед ва ҳатман колокольчика зер кунед, зеро ки мо видеоро партофтем аввалин шуда ба шумо дастрас шавад бародаро. Так что инами имрӯз дар видео шумо мебинед ки чӣ хел подтвердид мекунам. Баъд аз ое ки мо як бор карда будем дар настройка кардани канал дар соли 2020 ва ҳозирам яъне ки ҳамин 2020-2021 уже ба ҳами атсил агар дар моҳи гамондагӣ боша бигем ба моҳи январа всё-таки баъди 2021 ам кор метавонам ҳами подтвердид. то вақте ки навшидам бо навшид ман ҳатман дар бораи ин мавзӯъ видео мекунам ба хотири ҳар яктаи шумо бародаро. Так что ҳозир ман шуморо ба сабти экран нишон метавам ки чӣ хел ва айгиҷо медонем подтвердид мекунед каналотона. Канал подтвердид кардан барои чӣ дар коре бародаро, ҳозир ман камтарак подробно мегӯям. хоҳиш мекунам видеоро нагзаронем ба хотире ки ин важне барои ҳар яктаи шумо. видеоро гузаронед зарари шумо мешавад. подтвердид кардан барои ҳамое ҳастае ки вақте ки шумо дар ҳолати видеои шумо ягон авторский нарушение, авторский прав мехапад ё ки ягон кас просто авторский сообщение меяд шумо да показывать мекунад через электронии поштатон ва ё ки зиёда ай 15 минута зиёд шумо метавонед ки дар каналтон яъне ки видео партем ва ё ки эфири шумо метавонад ки ҳуй шавад бо тариқаи ҳамин, яъне ки чӣ хел эфире ки иро ҳозир агар эфир бикунан як хел одамо мегӯянд ки то 1000 подписчик ҷамъ нашава эфир кардан намешавад. эфир кардан мешавад ба дигар программаҳо, яъне ки мо ҳоли программаҳое дорем ки эфир кардан мешавад бе 1000 подписчик ҷамъ кардан. ва ҳатман агар шумо дастгирӣ кунед ин видеода ман абишар мекунам ки иншоаллоҳ ки бо дар бораи урам видео мекунам ва дастраси ҳар яктаи шумо мекунам бародаро. ва так что ҳозир ман мегзарам ба сабти экран нишон метавам. бо диққат тамошо кунед ки чӣ кор кардан дар коре. поехали. ва барои подтвердид кардан яъне ки шумо медоред Яндекс алисаи сирх бародаро. медоред Яндекс. Пасон ҳаминҷада поис метен YouTube главная страница. ва ина чӣ хеле ки ман нависагим YouTube главная страница поис метем ва шумода анам хел страничка мебарояд бародаро. ва ман дар видеои гузашта нишон дода будам чӣ хеле YouTube хомӯш мекунед агар дар ҳолате ки шумо даромаден автоматически бурд шуморо ҳам хел просто яъне ки даромада натонистем просто прямо мебаратон ба YouTube. бисёриҳо ҳам хел менависанд ва ман хомӯш карданша ёд додам дар видеои гузашта ва ссилкаҳо ҳатман дар описания ҳаст бародаро. медорем ро тамошо мекунем чӣ хел хомӯш мекунем. ва баъд аз оне ки шумо хомӯш карден ва меояд анам хел страничка. потом значоки канал интихоб мекунем. Творческий студия. Вот. Потом медоред канали шумо ба Творческий студия бародаро. ва баъде ки ай шумо дуромад Творческий студия ҳози ай мая бор дуромад бед нигоҳ ки чӣ хел нишон метаҳад. потом короче баъд аз оне ки дуромед чӣ хеле ки дидетен дар ин тараф шестранкаи яъне настройка мебарад ва зер мекунед шестранкаи настройкада. потом мебаред анам хел страничка шумода инҷа интихоб мекунед канала. баъд аз он баромад анам хел чӣ хеле ки дидестен ина доступни функсия зер мекунед доступни функсияда. потом шумода мебаред анам хел дата галочка ҳози айма ки подтвердид кардагия яъне ки галочка дора ва зер мекунед стрелкара инами ҷое ки подтвердита шумо дидестен ин айма галочка дора уже подтвердид кардагия канали ма. ва шумо кардаги нест ҳамҷа галочка мондагӣ нест ва ҳамиҷада шумода имконияте ки меҷиқен автоматически подтвердид мегӯяд номери телефонтон ҳамун кадоме ки истифода мебаранд ҳамун номрора масалан мезанен ҳамвора ва роҳӣ мекунед дар яъне ки подтвердид кардан. чӣ хеле ки ман дар видео якум подтвердид кардан гуфта будам ва ссилкаи ӯро мемонам бидроен чӣ хел подтвердид мекунӣ ягон қини надора бародаро.
بعد از اون که شما подтвердить کردین کانالتون уже алакай мебарید خیلی значок یعنی که галочкае که уже شما تیار کردین و در اینجا شما چی کار کرده میتونید یعنی که بعد از اون که کانال شما подтвердить چید میتونید که زیاده از 15 минут زیاد ویدیو партиен در کانالتون و دیوم یعنی که добавить کرده میتونید значоки کانالتون در کانال خودت مثلا значоко را مونده میتونید در کانالتون برادرو بعضیو میمونن میگه که نمیشوه ما ошибка میتونه سبب که подтвердить کردگی نیستین همین امکانیتو شما دا نمیشوه در زیاده از 70% و بعدن سوم یعنی که شما میتونین прямой ефиртона кушоин یعنی که прямой ефир کرده میتونین بعد از اون که شما подтвердить کردین برادرو اگر 6000 подписчикам نداشته باشیم میشوه اوج настройка کردم با ان شاء الله ما ویدیو میکنیم که چخیل прямой ефир کنیم به 1000 подписчик کردن و بعدن با چهارم یعنی که شما بعد که شما подтвердить کردین اوج در حالت کانال شما 1000 подписчик داره و یعنی که 4000 ساعت داره بعدن شما подавать میکنین برای монетизация برادر خواهش میکنیم پیش از که شما подавать میکنین اول подтвердить کنین کانالتون برادر این با فایده شما یعنی که آیدی یعنی که کانتنت آیدی وقتی که در حالتی که شما را کانال یگان چیزونه می‌زنید یگان چیز شما در اوجه اتوماتیکی کانتنت آیدی شما در سابشن میاد که فلان آدم فلان ویدیوتون دزدیده شما میتونید که через امی жалоб سرای کنید و ان شاء الله که با درباره жалоб сам ویدیو میشوه کاروچ یعنی که بعد подтвердить کردن چخیلی که شما دیدین اوجه علاقه چور کاری اساسی را نشون داده است شما در так что ягон мушкилӣ надора бародаро просто и важнее барои каналтон так что иним қадар кор доро бародаро агар ягон ҷоша нафаҳмидин ҳатман нависен дар комментария ва боз ҳам мо шумода мефаҳмонем бародаро так что хоҳиш мекунам ҳамаи кора иҷро кунен ва ма якум бор подтвердить кардани канала ма кардагим ва урам силкаш описаниеда меояд так что анам қадар кор дора баъд аз оне ки шумо подтвердить кардин ҷа сахранӣ мебаред мо сахранӣ ки агар сахранӣ мешахин тамом алакай баъде ки сахранӣ кардин уже алакай ними маҳкам мешавад ва анам хел бо меброяд дар шумо так что анам қадар кор дора чизи шумо яъне подтвердить кардани каналтон ҳеҷ чизе нафаҳмидин албаттара ки нависен мода ва мо боз ҳам мефаҳмонем шумода бародаро зинда бошед ва чӣ хеле ки шумо дидем бародаро ягон мушкили ягон проблема ҳам набад осон ва чӣ хеле ки ман кардам ва агар ки шумо яъне ки медонед дар яндекс алиса шумо дар прямой ютуб мебара ва ман видеои гузаштагӣ ман дар бораи ҳамин карда будам ки аввал видео бура яъне ки хомӯш кардани ютуб ай настройка ва ура ман видеора силкаша дар описания мемонам бародаро медонед ҳамун видеора тамошо мекунед чӣ хел адкулшат мекунам ва баъдан мегардем ба ин видео ва чӣ хел подтвердить мекунед каналтона ҳамаш дар дасти ҳар яктаи хитона бародаро подтвердить кардан ин муҳим главни асосии настройка ютубе ҳастае ки барои ҳар яктаи шуморо плюс мешавад барое ки взламат накардан ва дигар роҳҳое ки ман гуфтам дар аввали видео бародаро так что фаромӯш намекунед ба канал обуна шидана лайка ҳатман монед ва агар ягон фикри ақида ягон идея доред ва ё ки ягон чизе ки шумо дар нофаҳмоай нависед дар комментария мо ҷавоб метем ва ё ки дар инстаграм мо яъне ки бидроен обуна шед дар оҷа бисёр чизо савол масалан эфир мекунем мо дар оҷа ки оиди ами ютуб ва ё ки дигар чизо мо ҳатман ба саволи шумо прямой эфирда ҷавоб метем бародаро так что фаромӯш намекунед силкое ки дар описания мондагия силкаи канали телеграм мо барои дастрас кардани эффект хромакии музикаи без авторский прав так что инам хел бад подтвердить кардани канал дар соли 2020 ва 2021 бародаро ждат кунед видеои ояндара то видеои оянда дар паноҳи аллоҳ бошед.